Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, чанд дақиқа пеш сомонаи спорт ин Таҷикистон ва журналисти машҳури ТАСС Игор Лазорин хабар доданд ки рақиби аввалини Муин Ғафуров дар ташкилоти UFC ҷангори амрикоӣ Ҷон Кастанеда мешавад ва дар ин навор мо ба шумо маълумот оиди ин варзишгар омода кардем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акаи ғулом ва акаи умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. Ассалому алейкум ба кулли мардуми тоҷик, мардуми форзабон ки ина имрӯз хабари хуш ки Муинҷон контракти UFC-ра гирифт. баъд аз 10 рӯз рӯзи 3 июн мусобиқа дар Лас-Вегас, мусобиқаи UFC Fight Night баргузор мегардад. тамоми тоҷикои Америка патриот мегирехтона марҳамат ина биё балечки устоди бузург ҳазор раҳмат барои меҳнатотон. ин муборакон шавад. Фредсон менеҷер, thank you so much big boss. Okay guys, let's go dude, let's go. инак дӯстон, чӣ гуна ки аз навори гузашта медонед, имрӯз Муин Ғафуров бо ташкилоти UFC барои 4 муҳориба шартнома баст ва якум муҳорибаи ӯ аллакай рӯзи 3 июн баргузор мегардад. рақиби Муин боша варзигари амрикои Ҷон Кастанеда хоҳад шуд. аз аввал Ҷон Кастанеда бояд ки бо варзигари бразилӣ Матеус Мендонка меҷангид, аммо Матеус осеб гирифт ва ба ҷои ӯ дар муддати кӯтоҳ Муин Ғафуров ба муҳориба мебарояд. ва чӣ гуна ки мо шумо медонем, ҳамаи ин вақт Муин дар формаи ҷангӣ қарор дошт ва барои чунин пешниҳодҳо омода буд. акнун ӯ соҳиби чунин имконият шуд. Ҷон Кастанеда варзигари амрикоии 31 сола бо рекорди 19-6 ғалабаҳо, 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 6 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 5 ғалабаи дигар бо қарори доваро. бохтҳо, 2 бохт бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 4 бохти дигар бо қарори доваро. Ҷон Кастанеда дар UFC 4 муҳориба гузарондааст. дар 2 тоаш пирӯз ва дар 2 тои дигараш боша мағлуб шудааст. ҷон охирон муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC рӯзи 1 октябри соли 2022 зидди варзигари бразилӣ шогирди Чарлз Оливейра Денил Сантос гузаронида буд ва дар ҳамон муҳориба дар дуюм раунд бо тариқи нокаут шикаст хӯрда буд. умуман дӯстон, ҷон ҷангори ҳаматарафа хуб аст ва бо рақиб рӯ ба рӯи истода зарбазаниро дӯст медорад ва бояд қайд кард ки зарбаҳои вазнин ҳам дорад ки бисёри рақибони худро ба нокдаун ва нокаут равон кардааст. ва аз ин ҷо гуфта мешавад ки ӯ барои Муин рақиби хеле хуб мешавад, чунки худи Муин ҷангори дурахшон аст. ӯ доимо муҳорибаҳои дурахшон нишон медиҳад ва муҳориба бо чунин рақиб боз ҳам муҳорибаро дурахшонтар хоҳад кард. муҳориба аллакай рӯзи 3 июн дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи сераунда шуда дар вазни 61 кг мегузарад. муҳорибаи асосии ин турнир боша муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 57 кг байни Кай Кара Франс ва Амир Албазӣ хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир Гурам Котаталадзе ва Абубакар Нурмагомедов низ баромад мекунанд. умуман дӯстон, ин турнир турнири хуб мешавад ва аз ҳама асос дӯстон, варзигари тоҷик бо тахаллуси тоҷик Муин Ғафуров баромад мекунад. агар шумо хоҳем ки мо оиди бартарӣ ва камбудиҳои Муин ва рақиби ӯ навор кунем, пас биёед дар ҳамин навор 5000 лайк ҷамъ мекунем ва мо барои шумо чунин наворро омода мекунем. то боздид дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.